ها خطا میکنی. салому алайкум дӯстони азиз. бисёриҳо аз ман мепурсанд ки чаро ман софсавдоро реклама мекунам. медонед чаро? софсавдо муддати 4 сол аст ки кору фаъолият дорад ва то имрӯз ба беш аз 10 000 муштариён манфиат овардаанд. агар дороҳои софсавдо результат надод, ҳатман ба шумо пулҳоятонро бармегардонанд. манфиат ва муддати дороҳо: дар муддати 2 моҳ мӯ ёриш бароварданд, дар 1 моҳ аз 8 то 10 кило фарбе шуданд ва ё баръакс, дар 1 моҳ аз 7 то 10 кило хароб шуданд. шикамро гум карданд, пресс бароварданд, доғи сафед ва сатҳои зарари псариязро гум карданд, барои қад давонданд ва мардонагиро 5 маротиба афзоиш доданд. ҳама инҳо муҳимтарин маҳсулоти табиӣ мебошад, бо нархи арзон харед ва муҳимтар аз ҳама, муштариёни доимиро тӯҳфаҳо интизор ҳастанд. софсавдо ҳамеша ва дар ҳама ҳолат бо шумо. касб кардаӣ, инро ту арзиш мешуморӣ? не, ман ба фикри ту розӣ нестам. ба он аҳамият надеҳ. ман дар бораи корҳои калоне мегӯям ки ту дарак надорӣ. шумо ҳеҷ намефаҳмед, ҳеҷ дарк намекунед. на ту, на он қадбаландатон. номаш чӣ буд? Салим? ту чӣ мелақӣ? қомандон, шояд дарро кушоему сари ӯро як ба замин занем, калааш пӯшида метобад. як тӯҳфаи хуб ба онҳо мешавад. мушкили ҳамаи шумо дар он аст ки одамони бад нестед. ба як чиз часп бидаед: адолат ва қонун. кӯшиш мекунед ки одамони хуб бошед. чӣ лозим? агар одамони хуб буданатонро баҳс кунед, мо дунёро соҳиб мешавем. агар ҳамроҳ соҳиб мешавем. албатта ягона орзуи ту ҳамин? мо шаҳрвандони ин кишварем. бо ҷонбозиҳои зиёд ин кишварро соҳиб шудаем. ҷон додему, мубориза бурдем. бо ҳамин гуна муборизаҳо душманонро аз кишварамон рондем, бар дунё ғалаба кардем. ин нокифоя аст. нокифоя. ба ин каме амбитсия илова кардан лозим аст. агар манзурат танҳо рехтани хуни бегунаҳон бошад, пас беҳтараш худатонро аз мо дур гиред. мо аз худ розием. шодем ки дар ин кишвар зиндагӣ мекунем. вале ту бар инҳо ҳеҷ гоҳ инро эътироф намекунед ва ҳеҷ гоҳ эътироф нахоҳед кард. ва боз медонем ки шумоён ҳеҷ гоҳ тамом намешавед. вале як чизро дониста бош: он чизеро ки ту амбитсия мешуморӣ, ғайр аз як порча замине ки туро мегуронанд, бештар нахоҳад. паёматро қабул кардам. ҳеҷ бовар намекунам. диққат бошед бачаҳо, аз дасти ин бешарафҳо ҳарчӣ шуданаш мумкин. тадбирҳои амнияtiро пурзур кардаем. агар рафту он бешараф коре кунад, ҳатман ӯро дар ҷояш мешинонем. ман ба Драган тамоман бовар намекунам. хавотир нашав. агар як ҳаракати ножо кунад, ӯро дар ҷояш шинонда мемонем. қомандон Ирдемро раҳо кунем, бас ба дигараш кор надорем. иншоалло қомандон. ташаккур. кишанли, қаблан ту бо хаёли вохӯрда будӣ? намедонам қомандон. во нахӯрдаем. ҳеҷ ба ёдам нест. хеле тааҷҷубовар. мегӯянд ки девонаро зуд меёбад. гумон кардам ки шумо ҳамдигарро зуд ёфтед, барои ҳамин гуфтам. инро бинанда? қомандон, чаро чунин мегӯед? ман магар девонаам? ман солимам. ин гапҳоятон ба ман нафорид қомандон. ба ман ҳам нафорид. худа чӣ гап аст? ман ҳеҷ гоҳ ба касе тақлид накардам. чаро ту мисли девори намкаш ҳамаро ба худат мекашӣ? охир мо туро ҳеҷ чиз нагуфтем. манзурам ин аст ки дар ин артиш танҳо як кешшалӣ бояд бошад. чунин гуфтам. офарин. ана ҳамин тавр гап зан. ба ҷои як чиз гӯям. ҳоло бинед ки ҳардуяшон дӯсти ҷонӣ мешавед. ана баъд нагӯяд ки нагуфта будам. ту духтур ҳастӣ, ҳа?
як ба қумандонат нигар чӣ тавр метобад? чашмонаш мегӯянд ки ҳолаш хуб нест, рангрӯяш паридааст. ҳолаш хуб бошад, ҳа? хуб бошад. даҳонатро пӯш. явуз қарасу, танҳо ҳарду медонем ки ҳоли ту чандон хуб нест. ту мемирӣ, умри ту кам мондааст. аллакай аз сулфат хун меояд. явуз, қомандон ӯ чиҳо мегӯяд? ҳоло баъд гап мезанем. ҳозир